салом алейкум бародаро, ҳама каса хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Худоам ҳама соҳ саломат бошед. бародаро, ширкати Амир авто 11900 монда будем, мошина до Тоҷикистон. бародар сахивар сарада харидак Kia Optima SXL, максимали комплектация бародаро, мордаш оригинал, айхидаш 360 градус камера, 11900 то Тоҷикистон ба утил, ба гумрук, бо ҳамаш бародаро. сахивар бародар сарада харидак ша мошина тайёр кардем, по традитсию полный бак мекунем ва дар автовоз бо мекунем, рӯй мекунем. алло ҳама нигоҳон бошад, ширкати Амир авто дар паноҳи Аллоҳ.